یا غیر از سیامکا کردن. همین از نظر قانون ممکن هست یا کی نه؟ پدر حق داره که فرزندای خودش الیمنت طلب کنه. همین نرخ نوای کامراهای راه چند سوم نرخ تنیروفکا کردنش برابر شدگی با 5160 сомонӣ. салом дӯстон, инак ширкати дорувори софсавдо тахфифи солинавии худро оғоз намуд. барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ба ширкати дорувори софсавдо муроҷиат кунед. барои дархостҳои худро равон кардан аз сайти софсавдору истифода баред. рақамҳо дар рӯи экран. доставка ба ҳама шаҳрҳои федератсияи Россия барои соли нав то хонаи шумо бепул мебошад. шаҳрҳое ки берун аз Россия ҳастанд дар муддати 2 рӯз доставка карда мешаванд. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод ҳастем. нафароне ки мехоҳанд канали моро дастгирӣ кунанд, силкае ки дар комментария закрепит кардагиа, бидроем ба промокоди ЮРИСТ регистратсия кунен ва соҳиби бонус мегарден. имрӯза видеои мо якчанд хабарҳои нав бо диққат гӯш кунен. аввалин хабари мо оиди арзиши иҷозатномаи сиёҳ кардани шишаи мошинҳо дар ҷумҳурии Точикистон, яъне ки танировка кардани мошинҳо дар ҷумҳурии Точикистон сар карда аз 1 январи соли 2021 нархаш қимат шид. мошинҳое ки солҳошон то 2005 солай нархи танировка карданаш баробар шидагиай ба 3930 сомон ва мошинҳое ки солшон аз 2005 болоай нархи танировка карданаш баробар шидагиай ба 5160 сомонӣ ва ногуфта намона ки дар соли 2020 мошинҳое ки аз 2005 поён буданд нархи танировка карданашон баробар буд ба 3700 сомон ва мошинҳое ки аз 2005 солшон боло буд нархаш баробар ба 4988 сомонӣ. тибқи маълумот нархи танировка кардан барои мошинҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 160 сомонӣ қимат шид. ва дуюмин хабари мо оиди боло рафтани нархи техосмотри мошин ки техосмотри мошина нархунавоша аз рӯи муҳаррик, яъне ки аз рӯи мотори амутамғаи мошин муайян мекунанд. вобаста аз ӯе ки мотор яъне абъёми мошин чӣ қадар баланд боша, ҳамун қадар нархунавош қиматтар мешавад ва ин чизам дар соли 2021 каме қиматтар шид. дар соли 2020 мошинҳо як қувваи аспаш баробар буд ба 3.5 сомонӣ ва дар соли 2021 боша як қувваи аспи мошин баробар шид ба 4.5 сомон, яъне ки қувваи асп гуфта мо лошадина силаи мошина дар назар дорем. бародарони азиз, ҳамин буд хабарҳои имрӯзаи мо. акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. бо диққат гӯш кунед. инак тахфифи соли навӣ оғоз гардид. нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, ба духтурони дандон дар федератсияи Россия шаҳри Москва муроҷиат кунед. ба ҳама намуди дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. аз номи ЮРИСТ муроҷиат кун, бо скидкат мекунанд. муҳсин чолов нависад. ассалому алайкум бародар. дар мошин видеорегистратор задан ё гайра сиёмка кардан ҳамин аз назари қонун мумкин ҳаст ё ки не? ты дар як барнома гуфтагӣ мумкин ай ма як чанди нафароро пурсидагӣ меган мумкин аст ай коргари давлата сиёмка кунӣ. ҳамира як бори дига бифаҳмон хоҳиш дорам. бародари азиз, аз назари қонун бигирем, агар ты бе ягон асос наметавонӣ ки ягон корманди давлата ба навор бигирӣ. мисол мегирем, агар ты дар мошин рафтеста ё ки дар роҳ рафтеста, телефонта мебирорӣ ё ки камера мебирорӣ, корманди ҳамугаира ба навор мегирӣ, ин аллакай мумкин нест. лекин ҳастанд ҳолатҳое ки ты ронандаиву ва гаи тира манъ мекунад. дар ин ҳолат байни ронанда ва корманди гаи баҳс ва муноқиша ба вуҷуд меояд ки оқибати ин мақсад баҳсҳои судӣ мешавад, яъне ки бо тариқи суд бояд ҳамин баҳсҳо ҳал шаванд. дар ин ҳолат байни шумо ки баҳсҳо ба миён омад, ты ҳақ ва ҳуқуқ дорӣ ки барои шоҳидӣ додани худат ҳамун корманда ба навор бигирӣ ва қонунгузорӣ ин чизам маънам кардагӣ нестай. ва барои мошинҳо видеорегистратор задан ин чизам низ аз назари қонун ягон монеагӣ надора, манъ кардагӣ нестай. шамсиддинзода нависад. салом алайкум брат. писаро метавонанд ки ба падар алимент биспоранд. аз назари қонун амира бифаҳмон. падар ҳақ дорад ки фарзандои худаш алимент талаб кунад.
бале мутобиқи кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон алимент супоридан танҳо аз ҷониби падар ба фарзанд нестай, алимент ситонидан ҳастай низ аз ҷониби модар ба фарзанд, ё ки ҳастай аз ҷониби набера ба бобо ва бибиш, ё ки ҳастай аз ҷониби фарзандҳо ба падар ва модари худаш. Мисол мегирем, агар падар маъюб мешава ва ягон ҷо кору фаъолият намекунад, дар ин ҳолат падар ҳақ дора ки ба суд муроҷиат кунад ва чанд фарзанде ки дора аз ҳамаи фарзандои худаш алимент талаб кунад. Дар ин ҳолат протсесси судӣ ки ташкил шуд, дар протсесс баъдан даромади фарзандора, музди маоши фарзандора, ҳолати оилавии фарзандора қонунгузорӣ ба назар мегирад ва як қисмати алиментпулӣ барои падар ҷудо карда мешавад. яъне ки барои падар аз тарафи фарзанд қонун иҷоза додагӣ ҳастае ки алимент ситонида шавад. Шериф нависад: ассалому алайкум брат. Ами нархи навои камераҳои роҳ чанд сомай? Ман 3 нарушение доштам, рафтам пули 5 нарушение гирифтан. Ами ай чӣ сабаб бошад? Бо паласа гуфтанда уҷа. Бародари азиз, нархи навои камераҳое ки дар светофорҳои шаҳр мондагӣ, умуман дар ҳама ҷо қариб мондагӣ ҳастай барои мошинҳо, баробар астай якташ ба 174 сомонӣ. Ва ӯ ҳолате ки ту гуфтаистай 3 нарушение доштиву пули 5 та спориди паласа гуфтан, мумкин ҳолате шидагие ки ту ҳаму хатҳои сафед, яъне ки паласаҳои роҳа аз ҷое ки номумкинае ту аз ҳамун ҷоҳо гаштагӣ, ҳамун паласара ҷиқидагӣ. Дар ин ҳолат ҳам камера мезана мошина. Асомиддин нависад: салому алайкум бародар. Оиди парвозҳо ягон хабарҳои нав ҳастай ё ки не? Ку як камтар бифаҳмон. Соли навам гузаштак. Чӣ гап шидак? Оиди парвозҳо байни Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон мутаассифона ягон ахбороти нав нестай ва оиди парвозҳои чартери муқаррар кардашонам ягон рӯйхат пешниҳод кардагӣ нестанд. Иншааллоҳ ки ягон хабарҳои нав шуд, мо ҳатман ба шумо сари вақт пешкаш мегардонем. Мира нависад: ассалому алайкум ака. Ман вид на жителство дорам. Агар Тоҷикистон бирам, бо омада метавонам документам аннулировать намешаванд? Ҳамира бифаҳмон, ки ҳар кас ҳар гап мега, намедонӣ ки да бовар кунӣ дига. Дар ҳолате ки шумо вид на жителство дорен ва мехоҳем ба Ҷумҳурии Тоҷикистон биёен, албатта ки бе ягон монеагӣ вориди Тоҷикистон мешен ва боз бе ягон монеагӣ аз Ҷумҳурии Тоҷикистон чипта харидорӣ карда ба Федератсияи Россия метавонен интиқол биёвен. Яъне дар иҷа як мисоли дигар ҳастад. Дар ҳолате ки шумо агар Ҷумҳурии Тоҷикистон омаден, карантини сахт нашава ба мисли моҳҳои май ки Федератсияи Россия аз ягон ҷо ворид шудан ба давлати худаш намемонд, то ҳатто ки шаҳрвандои худша сари вақт ворид накард ба Федератсияи Россия. Агар ҳамихели карантин нашава, шумо бе ягон монеагӣ бо метавонед ки ба Федератсияи Россия бирен ва ҳуҷҷатҳои шумо низ аннулировать карда намешава. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. барномаҳои нави моро интизор бошен. Ягон саволи дига дошта бошен, дар инстаграми ма подписатсия кунен, саволои худтонро равон кунен, ё ки дар поёни ҳамин видео саволотонро метавонед низ равон кунен. Дар канали ЮРИСТ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. То барномаҳои оянда.